бинои нави муассисаи давлатии мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри Турсунзода дар асоси раҳнамоиҳои ҳамешагии сарвари фарҳангпарвари мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд карда шудааст. бинои нави сеошёнаи иншооти фарҳангию маърифатӣ дар шаҳри Турсунзода аз 15 синфхонаи муҷаҳҳаз бо лавозимотҳои хониш аз ҷумла рассомӣ, фортепиано, рубобҳои гуногун, дутор, карнай, доира, овозхонии эстрадию шашмақом, хореографӣ, толори хурди консертӣ, китобхона ва 3 утоқи маъмурият иборат мебошад. Дар мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри Турсунзода барои омӯзиши нозугиҳои гуногуни санъат ба 220 ҳунаромӯз 25 нафар омӯзгори бо таҷриба ба фаъолият ҷалб гардидааст. тамоми чорабиниҳои фарҳангии шаҳр ва берун аз шаҳрӣ фаъолона иштирок мекунанд ва ҳатто ҷоизадори озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҳастанд, ки яке аз ин озмунҳо Тоҷикистон ватани азизманд мебошад ва онҳо ҳатто сазовори ҷойҳои намоён ғайбуллои ва фархонда буд, ки дар номинатсияи овозхонии жанри шашмақом ҷои аввал гирифта буд ва Калонов Амрулло аз номинатсияи овозхони академӣ. мо омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки тамоми нозукиҳои фарҳангу санъати миллӣ аввалин дараҷа ва баъдан санъату миллӣ касби тамоми ҷаҳону классикони дунёро ба хонандагон омӯзем ва ба арсаи байналмилалӣ ватани худро муаррифӣ кунанд. муассисаи давлатии мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри Турсунзода соли 1961 таъсис ёфта дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити ҳунаромӯзии наврасон дар он ба талаботи замон мувофиқ карда шудааст. роҳбари муассиса иброз медорад, ки назар ба солҳои гузашта имсол кӯдакону наврасон зиёдтар ба азхудкунии касб фаро гирифта шудаанд. мо имрӯз шод ҳастем, ки дар ҳамин мактаби замонавӣ кор фаъолият мебарем. ба ташаккури худро ба пешвои миллат ҷаноби оли президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаккури худро мерасонем. мо омӯзгорон кӯшиш мекунем, ки дар мактаби кӯдаконаи санъат насли наврасро соҳибкас намонем. то имрӯз мо дар мактаби санъат бисёр талабаҳоро тарбия кардем ва оянда мехоҳем, ки боз сайфи шогирдонро зиёд кунем. шогирдои мо дар ҳама чорабиниҳо иштирок менамоянд ва ҷоизаҳои аввалро ишғол менамоянд. масъулони муассиса ҷиҳати тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба фарҳанги пурғановату оламшумули миллӣ кӯшишу ғайрат менамоянд.